дӯстон азиз, баъзеҳо яъне нодуруст фаҳмида ҳарчи навистанд дар зери соатҳо, ин соатҳо танҳо барои бизнесменҳо аст, барои ҳама нест. Ина чунин бренд аллакай бисёриҳо медонанд, дар Дубай, дар рӯи ҷаҳон хело популярен аст ин бренди соат. худи ҳамон бизнесменҳо нағз мефаҳманд. бойхе нигоҳ кунед, давр мезанад. ин мисол пушташа ин хеле кушода, ин ҷакети бо метавонед баъд иваз кунед соата. Инашам качествеш беҳтарин. Ин танҳо барои нафаре ки бизнесмен ҳастанд метавонед равон кунед. Барои онҳо дар ҳақиқат ин чиз интерес намешавад. хулоса ҳамхел дӯстон, мехи карда монем як бор боз бинед. бо дигар моделҳояшам ҳаст. Ҳамагӣ 2 рӯз дигар вақт аст, то 14 метавонем гирифта равон кунем. Баъдан следующий партия баъди 5 июл метавонем ки равон кунем.